мувофиқ ба амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 сентябри соли 2011 ва мутобиқи нақшаи ташкил ва гузаронидани нишастҳои матбуотӣ дар муассисаҳои олии касбӣ оид ба ҷанбасти соли 2022 дар филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара нишасти матбуотӣ доир гардид. қаблан ба намояндагони расонаҳои хабарии ҷумҳуриявию вилоятӣ ва шаҳрӣ маълумотномаи мухтасар оид ба натиҷаҳои фаъолияти филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара дар соли 2022 дастрас карда шуд. Нишасти матбуотиро бо сухани ифтитоҳӣ директори филиал Музаффар Холиқзода оғоз намуда, оид ба натиҷаҳои фаъолияти муассиса дар давраи соли сипаришуда, дастовардҳо ва мушкилоти мавҷуда, инчунин роҷеъ ба вазифаҳои умдаи филиал ба таври мухтасар иттилоъ дод. Зимнан гуфта шуд ки яке аз ҳадафҳои стратегии филиал баландбардоштани тафаккури техникии донишҷӯён тавассути беҳтар намудани сифати таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ва ҷалби ҳарчи бештари онҳо ба корҳои илмию тадқиқотӣ буда, дар ин раванд устодони филиали донишгоҳ баҳри омода намудани муҳандисони муосир ва ташаккули салоҳияти касбии онҳо эътибори ҷиддӣ зоҳир менамоянд. дар филиал шумораи умумии кормандон ва омӯзгорон аз рӯи ҷадвали штатҳои мансабӣ ба 154 нафар баробар аст. Омӯзгорон 60 нафар, аз ин шумора 18 нафар номзади илм мебошанд. Аз ҳисоби кормандони маъмурӣ 53 нафар дорои маълумоти олӣ ва миёнии касбӣ буда, теъдоди кормандони хурди техникӣ 41 нафарро ташкил медиҳад. дар донишгоҳ 3 бинои таълимӣ мавҷуд буда, 40 синфхонаи таълимӣ ва 17 озмоишгоҳи илмӣ бо 6 тахтаи электронӣ, 11 проектор, 25 принтер, 85 компютер, 17 ноутбук, 7 сканер муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. алон дар муассисаи таълимӣ аз рӯи 28 ихтисоси бакалавр ва 3 ихтисоси магистратура, ки ин нисбат ба соли гузашта 15 ихтисос зиёд мебошад, мутахассис тайёр карда мешавад. дар таълимгоҳ 1009 нафар донишҷӯй дар 27 гурӯҳи академӣ дар шӯъбаи рӯзона ва 417 нафар донишҷӯй дар шӯъбаи фосилавӣ таҳсил менамоянд. филиал бо 11 донишгоҳҳои хориҷии кишвар шартнома ва тафоҳумномаҳои мустақими ҳамкорӣ дорад. раёсати муассисаи таълимӣ аз рӯи барномаи ҷиддиести олмон бо шартҳои нав шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидаву мувофиқ ба он минбаъд донишҷӯёни филиал имкон доранд таҷрибаомӯзии худро дар ҷумҳурии федералии олмон гузаронанд. ҳамзамон дар ҳудуди филиал гармхонаи замонавӣ дар масоҳати 180 метри мураббаъ бунёд гардида, парки технологии ҷиҳати рушди илм ва инноватсия, истифодаи самараноки технологияи аълосифат, қонеъ гардонидани талабот ба истеҳсолот дар истифодаи технологияи навтарин ва татбиқи лоиҳаҳои инноватсионӣ ва инвеститсионӣ пурсамар фаъолият мекунад. сипас намояндагони васоити ахбори омма ба директори филиал вобаста ба паҳлӯҳои мухталифи фаъолияти муассисаи таълимӣ саволҳо пешниҳод намуда, ба онҳо посухҳои қаноатбахш дарёфт намуданд.